Тюремная реформа, она была заявлена властями. умаров раиси нави идораи маҳбасҳои тоҷикистон моҳи декабр баъди таъин шуданаш дар бораи шурӯи ислоҳоти ҳамаҷониба дар зиндонҳо изҳори омодагӣ кард. мо бори аввал моҳи декабр вохӯрдем, баъди ин моҳҳои январ, феврал ва апрел мулоқот кардем. ба наздикӣ дар тоҷикистон будам. мо маҳз дар зиндони шаҳри ваҳдат будем. мо шоҳиди нақшаҳои воқеъе шудем ки мақомот татбиқ мекунанд. ман дидам ки дар ҳудуди ин зиндон як бинои сеошёнаи наве сохта шудааст ки барои 200 маҳкумшуда пешбинӣ мешавад. биноҳои кӯҳнаро тадриҷан хароб мекарданд ва як чойхона ҳам месохтанд. вале бояд таъкид кунам ки ислоҳоти зиндонҳоро дар як сол анҷом додан имкон надорад. гурҷистону молдова, полша, яъне кишварҳои пешрафта ва аврупои ислоҳоти маҳбасҳоро ба роҳ монда дар давоми 10 сол ба як натиҷа расиданд. набояд аз тоҷикистон интизори онро дошт ки дар фосилаи ним сол баъди шӯриш амнияти зарурӣ дар зиндонҳо таъмин мешавад ва барномаҳои зарурӣ дар пушти панҷараи зиндон татбиқ мешавад. ин ҳама кор бояд аз иҷрои 3 масъалаи калон иборат бошад: кӯмаки молӣ, мутахассисон ва ҳам омодагии касбии кормандони зиндон. Экспертный потенциал, а также профессиональную подготовку тех сотрудников, которые работают в местах лишения свободы. Азамат, в связи с этим такой вопрос: как то получилось, куҷо ба назари шумо дуруст аст ки зиндониҳои маҳкумшуда барои терроризмро ҳамроҳ бо зиндониҳои дигар, масалан зиндониҳои сиёсӣ дар як ҷо нигоҳ доранд? преступления и так далее? В мире не существует нету идеальной модели именно отбывания наказания осужденных за экстремизм, терроризм. дар ҷаҳон модели беайбу идеалии шароити ҳабси маҳкумшудаҳо барои ифротгароӣ ва терроризм вуҷуд надорад. масалан дар қирғизистон ин зиндониҳо ҷудо аз якдигар нигаҳдорӣ мешаванд. дар бархе муассисаҳои қазоқистону кишварҳои аврупои шарқӣ зиндониҳо омехта ҳастанд. дар аврупои ғарбӣ ҷудо аз ҳам. ҷаҳон тоза бо мушкили ифротгароиву терроризм дар дохили зиндонҳо рӯбарӯ мешавад. ин масъала бояд омӯхта шавад. вале таҳқиқи ин масъала аз ҷониби созмони мо дар зиндонҳои қирғизистону қазоқистон нишон дод ки зиндониҳо дар шароити бекориву набуди барномаҳои барқарорсозӣ зиндониёни дигарро дар баробари ифротгароӣ зафпазир мекунанд, чунки онҳо дар он дохил барои муошират бо маҳкумшудаҳо бар асоси моддаҳои ифротгароӣ вақти бисёр доранд. созмонҳои байналмилалӣ ҳалли ин масъалаҳоро ба дӯши ҳукуматҳо вогузор карданд. вале ба назари ман фурсати он расидааст ки бар асоси меъёрҳои муайян протоколи мушаххас қабул шавад ки хатарҳову паёмадҳои нигаҳдории маҳкумшудаҳо барои ифротгароӣ ва терроризмро ифода кунад. Где мы можем определять четкий уровень риска и потребности осужденных этого преступления, экстремизма и терроризма. То есть, вот по-вашему, какие меры должно предпринимать государство? пас ба назари шумо пеш аз ба зиндон фиристода шудани шахс давлат бояд чӣ тадбирҳоеро биандешад? Однозначно, да. То есть должны быть какие-то другие меры тоже? Конечно, в первую очередь мы должны пеш аз ҳама бояд бидонем ки на ҳамаи маҳкумшудаҳо барои ифротгароиву терроризм афроди хушунатҷӯ ҳастанд. дар кишварҳои осиёи марказӣ ба зиндон афтодан кори хеле осон аст. масалан барои паҳн кардани адабиёт ва ё барои паҳн кардани мусиқӣ ҷавонҳои зиёд ба зиндонҳо иштибоҳан роҳ меёбанд. бояд хатарҳо дуруст санҷида шаванд ва дида шавад ки дар сохтори террористӣ ин шахс дар кадом поя қарор дорад. оё ӯ як шахси паҳнкунанда аст ё зархарид. баъди ин дар зиндонҳо бояд барномаҳои роҳандозӣ шаванд. масалан барномаи муттаҳидкунандаи оила. бисёр нафарони маҳкумшуда барои ифротгароиву терроризм робитаҳои худро бо хонавода аз даст медиҳанд. хеле муҳим аст ки оила дар ҷараёни ҳамгироиву офиятрасонӣ ва бозгашт ба ҷомеа иштирок кунад.